дастаи Хуҷанд бошад. баъди ин бозӣ маълум мекунад ки кадом футболбозон имрӯз омода ҳастанд барои он ки Хуҷанди Хуҷандро бо 3 имтиёз таъмин намоянд. бозиҳои гузашта то андозе барои ин чиро муайян кардан барои мо замина фароҳам наовард ва имрӯз ба ҷуз ин боз ба дигар туб аз даст рафта, ҳанӯзам аз дасти Хуҷанд ва ин хубӣ бояд анҷом намеёфт, зеро чанд нафар дар канор андармони футболбозоне ки фақат бозӣ тавассути онҳо сурат мегирифт буданд ва Девид Мауто аз дурдаст хеле ва хеле зебо тубро ба тури дарвозаи меҳмонон дохт. ҳиссои бозӣ боз мешавад ва акнун ин вохӯрӣ бигӯям ки мисле ки пештар пешгӯӣ мекарданд таҳно баҳна доданашон аз ин дақиқаҳо барояшон метавонад ки боз ҳам ба неки анҷом наёбад аз канори чапи майдон метарсидем аз он чизе ки ҳоло иттифоқ меофтад. Манучер Ҷалилов тубро боз ҳам таслими дарвозаи Хуҷанд мекунад. ҳисоб дучанд мегардад 2-0. ҳариб ки ба ҳамла ҳам дода нашуда буданд, яъне дастаи Хуҷанд ҳоло фурсате ё ки имконе наёфта буд ки сар бардорад ва ба тарафи майдони ё дарвозаи Истиқлол акнун имкониятро бой медиҳад. Пас бояд танҳо ва танҳо барои гол задан моил шавад, аммо вақте ки севум гол зада мешавад пас дигар чора намемонад ҷуз аз майдон берун рафтан ки бармаҳал ва ин танҳо ҳазл аст. дастаи Хуҷанд голи севумро аз дарвозааш берун меорад ва дигар рафти бозӣ барои ҳама гуна пешгӯиҳо ва ҳама гуна ангезаҳое ки бояд дошта бошем онро аз меҳмон меборад. Фатуллоев се голро се бозингар таслими дарвозаи ҳариф менамоянд. чорум эне голи чоруми дастаи Истиқлол ва он аз сӯи Ҷаҳонгир Алиев ба самар расонида мешавад ва ин ҳанӯз дар қисми аввали бозӣ ба таври даҳшат ба қавле иштиёқи дастаи Истиқлол ва ба таври мутавофит оғози зебо дар қисми дуввуми бозӣ аз он ки дастаи Хуҷанд гол саронадааст. офсайд нест ва Алиев инҷо бояд нагузорад касеро ва партофти ӯ ба қавле қариб ҳама бозингаре ки дар ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд буд гузашт. танҳо ба туб расидани футболбозӣ дастаи Истиқлол кофӣ буд то голи панҷумро онҳо ба самар расонанд. Нозим Бобоҷонов панҷумин футболбоз дар ҳайати дастаи Истиқлол гол мезанад ва нагуфтӣ ки ё наход ки бозингарони дастаи Истиқлол имрӯз маслиҳат карда бошанд ки ҳамагӣ муаллифи гол хоҳанд шуд. 5 гол ба номи 5 бозингар муҳр шуд. ба хотири таҷрибаандузӣ ин футболбоз аз сӯи Нумонҷон Юсуфпов ба бозӣ дароварда шуд. ҳамла дастаи Истиқлол бо туб Манучер Ҷалилов ва супер зарбаи ӯ. ҳоло ин футболбоз дақиқан дарвозаи дастаи Хуҷандро аз роҳи дур ишғол кард ва ҳамагӣ бигӯям аз рӯи сценария буд чану чоқ кард дарвозаро, яъне позер дошт ин лаҳза ва Фарҳод Юлдошев ҳеҷ имконияте надошт дар ин вазъият. офарин. Девид Мауто бо ту. Ҷалилов боз ҳам Мауто
маото беҳтарин бигӯям ҳунари ташкили ҳамлаҳо дорад. ӯ замоне дар ин гуна мавқеу нарнамоӣ мекард ва ду футбол боз ҳоло тавонистанд ки голи ҳаштуми дастаи Истиқлол Дэвид Мауто ҳам дубл мекунад. ҳама чиз мушоҳид шудем ба ҷуз голи дастаи Хуҷанд. дар назди ту Фарҳод Тоҳиров, оё голи шарафи ин даста ба самар расонда мешавад ё на? Қурбонали Бобоев ва Фарҳод Тоҳиров. Гол ва ҳисоб 8-1. ба ҳар ҳол аз роҳи дур омаданд бозингарони Хуҷанд ва ин гол дақиқан онҳоро то андозе партов ба ҷаримагоҳ ва голи нуҳум. танҳо ду голи дигар боқӣ монда, яъне қараш ду футболбози дигар чанд нафар майдонро тарк гуфтанд ва бозингарони ҷавон оё онҳо ҳам гол заданд. نوح بر یک توبی نومی دسته استقبال را به دروازه خوجند دیوید ماوتو یعنی که در سبقت گلاندوزها باز هم موقع خوب و برتری کامل صاحب شدند. دیگر هیچ. دیوید ماوتو رو تبریک میگوید. یعنی حالا بگویم که خواهشی بیشتر همچنین داشت فوتبالبازی فرنگی دسته استقلال. دسته استقلال را از جزای 11 متر منوچهر جلیلوف زد. 10-1 دوستان عزیز در بازی دسته های استقلال و خوجند در دور 12 همه را برباد می‌دهد. و دوستان عزیز اینجا صدای شکی دوبار صدا بلند می شود و دسته ها همدیگر رو تبریک میکنن و ما همچنین استقلال رو برای پیروزی تاریخیشون و خوجند بار دیگر تکرار باید کرد که ارزنده این گونه شکست نبود و باز هم صدرنشین جدول خواهد بود دسته استقلال و باز هم طور معتمد مهراب اسرائیلیان بودم که یک جا این بازی رو با شما تماشا کردم با راهبری کارگردان فیروز بختیبکوف. پیروز و پاینده باشد. دو دفعه و فتولویف نوزیم باباجونوف یک دفعگی به ثمر رسانیدند. یک گلی بازیگران دسته خوجند و فرهاد طاهیروف تعلق دارد.